бардӯи азиз, хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Носири Хисрав, номи пешинааш ноҳияи шаҳри Туз, кӯчаи Муротепа. 30 сотиқ заминаи 4 дархона кардагӣ, 4 дархона ремонт дора мешавад бидрои зиндагӣ кунӣ, бо 5 дархонаи дига фундаментош рехтагӣ мега отделна, овсвеч мега ҳастаи ҳуҷҷатош лоҳия сертификат доштаи ошхона баня ҳоҷатхонарам дора. Бардӯи азиз, нархи хонара 200 000 сомонӣ мега. 200 000 сомонӣ ба пули русӣ чанд қа мешавад дар экран нависагиам ва ҳами яка гуфта ки ана дукомната квартираи шаҳри Душанбе то 280 000 сомон ам боша мехарам. мақсад бардӯи азиз, нархи хона 200 000 сомон ва ҳами якада квартирарам дар кор будаи шаҳри Душанбе то 280 000 сомона мехара. марҳамат бардӯи азиз, занг бизанед.